барои сафед кардани дандон ё барои табобат кардани хунукиҳои дандон ё дандонҳои каҷро рост кардан ва ё барои кандани дандон ба рақамҳои рӯи экран муроҷиат намоед. Духтури дандон дар Федератсияи Россия шаҳри Москва бо нархи арзон ва таҷрибаи баланд. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров, барномаҳои канали Юристиҷей. Тамошобинони азиз, мо имрӯз ба маълумоти шумо ахборотҳои нав мерасонем ва дар давоми видео комментарияҳоро мехонем, ба саволо ҷавоб мегардонем. То охири навор тамошо кунен, то ба саволои худтон ҷавоб бигирен. Ва агар касе ки ба саволаш ҷавоб гирифтагӣ набоша, дар инстаграми мо обуна бишен ва саволои худтона роӣ кунен. Ахборот оиди парвозҳо аз Алмато ба Душанбе мавқуф шуданд. Фурудгоҳи бузургтарин дар Қазоқистон то ба эътидол омадани вазъ дар ин кишвар баста мемонад. Равобити ҳавоӣ миёни Алмато ва Душанбе мутаваффиқ шуд. Хабар медиҳад дар ин ахборот фурудгоҳи байналмилалии Ҷумҳурии Тоҷикистон. Яъне ки то хуб шидани вазъият дар Қазоқистон якчанд муддат парвозҳо аз Тоҷикистон ба Алмато, яъне ба Қазоқистон баста шудагиянд ва ин хабара фурудгоҳи байналмилалии Ҷумҳурии Тоҷикистон ба маълумоти ҳама расонид. Манбаъ меафзояд, чунин чораҳо ба далели вазъи ноустувор дар Қазоқистон андешида шуданд. Ҳоло маълум нест ки парвозҳо кай аз сар гирифта мешаванд. яъне ки маълум нест парвозҳо ба мисли пештара кай барқарор карда мешаванд, то ки вазъият ором шид, вазъият хуб шид, боз ба мисли пештара баъдан парвозҳо барқарор мешаванду шаҳрвандон метавонанд ки озод рафту омад кардан бигиранд. Дорухонаи шифофармо доруҳои босифат ва арзонро ба шумо пешниҳод менамояд. Эпимедиум Nea Pasta барои хунукиҳои бадан, равғани гули садбарг барои дарди сар, дарди дил ва гардиши хунро хуб кардан ва инчунин доруҳо барои зиёд кардани риш ва зиёд кардани вазни шумо ё кам кардани вазни шумо ва равғани сиёҳдона барои ҳама намуди дардҳо. ҳатман аз номи канали Юристиҷей муроҷиат кунед. ширкати шифо доруҳои арзон ва босифат. Алишо Исмонов нависондааст. Салом алейкум акаи Сорбон, худованд нигаҳбонат боша. Барака дар касбу кору акаи Сорбон. Раҳмат ба падару модарат акаи Сорбон, муборак шава, офис насибтон куна. ҳазор раҳмати калон. морам кӯшиш мекунем ки кору фаъолияти худмона хубтар кунем ва видеоҳои хуба тез сари вақт пешниҳоди шумо бигардонем. бобои хулиган нависондааст. сад бараби хор нашави. Барака дар касбу кори мову шумо. Амин. Амин бародари азиз. Инами бародармон кадоми ҳастае ки ҳама видеоҳои мара тамошо мекунам, ма аҳамият метам ва дар ҳама видеоҳом ана ҳами комментарияро менависона. ҳазор раҳмати калон акаҷон, миннатдорам ки тамошо мекунӣ ва дастгирӣ мекунӣ мора. Санҷар нависондааст. Салом алейкум акаи Сорбон, ҳамин баъди соли нав кадом қонунҳо дар бораи гирифтани паспорти Русия баромадагӣ, агар бошад як ҷавоб медодем. бародари азиз, мо худо розӣ бошад як барномаи нав барои квота барои гирифтани шаҳрвандии Федератсияи Россия, як барномаи алоҳида мекунем, ҳамаша мефаҳмонем, чунки айни ҳол маълумоти пурра ва дақиқ дастрас кардагӣ нестам, ҳичи гуфта наметавонам. худо розӣ бошад, мумкин ба ҳафтаҳои ояндара дар ин мавзӯъ як видеои хуб шавад. Сидоев нависондааст. Саломат боши юрист. Мо чанд нафар интизори видеоҳои хитем. Моро фаҳмон ки ма патентомон поринахан. Имсолаша чӣ хел месупорем? Ҳозираш да 5241 месупорем. Боз зиёдтиш кунем, чиқор кунем? Фаҳмон. Бародари азиз, ҳукумати Федератсияи Россия, тоис ҳукумати Москав ба ҳама муҳоҷироне ки дар Москав қарор доранд ва дар гирду атрофи Москав кору фаъолият мекунанд, гуфт ки шурӯъ карда аз моҳи январ нархи патент қимат мешавад 5900 рубл. Вале шахсиятҳое ки дар моҳи январ 5241 рубл супоридагиранд бошанд, агар ҳеҷ кона мекунанд ва аз моҳи дигар 5900 рубл месупорен ва коде ки рамзе ки шумо барои патент супоридан мақсад менависонден дар телефонтон ё ки дар банкоматҳо, ҳамун рамзам дигар шудагӣ. Як видеои динагӣ моро тамошо кунен. мо дар ӯ видео гуфтагӣ ҳастем ки мақсад ҳамун рамз чӣ хел шудагӣ ва чандай. Рамеш Массер нависондай. Акама вид на жительство гирифтам. Декабрда ба паспорти тоҷикӣ билет бигирам ё ба паспорти тоҷикӣ? Раҳмат, пешакӣ худованд нигаҳбон бошад.
با پاسپورت تاجیکی بلیت بگیریم یا با پاسپورت تاجیکی نویسنده من نفهمیدم گپ تا برادر دو بار نویسنده که با پاسپورت تاجیکی بلیت بگیریم یا با پاسپورت تاجیکی اما پاسپورت تاجیکی داشته باشی با پاسپورت تاجیکی گرفتم میگی و یک چیز دیگر اوید وید نجی لسوا گفتنیم بسیاری نفرها در همین باره سوال میتونن که آیا وید نجی لسوا داشته باشی مقصد ای خدمت آزاد هست یا کی نه وید نجی لسوا گرفتن شما شهادت به شهروند بودن شما شهروندی روسیه را داشتن تا نمیتونه یعنی که بعد وید نجی لسوا باز چند قدر وقت دیگه که شما شهروندی روسیه را دسترس کنین همین چیزاشان به نظر بگیریم برادر. рустамзода нависонда салом ака ман патент супоридам регистратсия надорам патента супоридан ман як моҳ шид регистратсияи нав қати метавонам гирифта бародари азиз ҳолатҳое ҳастае ки мисол мегирем агар ту регистратсия надорӣ мераи патент месупорӣ ва дар ҳолати дастрас намудани патентат проверка мекунам ба задани регистратсияи тура агар ки регистратсия надошта бошӣ туда патент наметиҳам ба ҳамин хотир пеш аз гирифтани патентат регистратсия кун ва ё регистратсия карда бошӣ агар аввалан проверка кун ки дар ҳақиқат оригинал ҳаст ё ки не чунки агар фалшивӣ боша регистратсия дар ин ҳолат ҳам патента наметавонӣ бигирӣ. Насриддин Ҳайдаров нависонда оли қимат нашидай патент мо дина супоридаем 5341 рубл чӣ хеле ки ман гуфтам касе ки моҳи январ супоридагӣ вале аз моҳи феврал шурӯъ карда 5900 рубли месупорем. Қурбон нависонда салом алейкум бародар ман депорт шидагӣ будам номунасаб ман дигар кардам ба тариқи Беларусия ба шаҳри Москва даромадам ҳоло дар шаҳри Москваем барои Тоҷикистон омадан ман бояд чӣ хел биром ай дохили Россия ай душанбе самолёт қати Беларусия рафтам ай Беларусия мошинаш қати агар ягон маълумот дошта бошем бародар дар ҳамин бора хабар монкунед пешакӣ раҳмат бародари азиз ай душанбе самолёт қати Беларусия рафтагӣ бошӣ ай Беларусия мошин қати ба мақсад Москва ё ки ай Питер дигар шаҳрош сафар карда бошӣ печат боша дар паспортат легални диромадагӣ бошӣ вориди Федератсияи Россия шидагӣ бошӣ ва патент регистратсия ҳамаи чизот қонунӣ ки бошанд метавонӣ ки озод ба мисли дигаро бихезӣ биёй вале агар ту бо роҳи ғайриқонунӣ диромадагӣ бошӣ қонунгузории Федератсияи Россия барои шаҳрвандое ки марза ғайриқонунӣ убур мекунанд ва дохили Россия мешаванд 9 моҳи зиндон ва то аз 200 то 500 ҳазор рубла ҷарима таъин кардагиай. Ибодов нависондай ассалому алейкум ака як бор видео бикун ака барои одамои зани урусӣ дорам илтимос жуда дорам акаҷон касое ки зани урусӣ дорам ман чӣ видео кунам дар бораи вай охи ҳар касе ки яки ҷои зан мегирад мақсад иш муҳим нестай муҳим мусалмон буданай ва ман саволи тира хушрӯтар нафаҳмидам ки дар бораи касое ки зани урусӣ доранд чӣ гап занам атамро хубтар мефаҳмондӣ баъд ягон чизи ай рӯи қонун мебуд агар ай рӯи қонун дар назар дошта бошӣ гап мезадем бародар. Наврӯз Саидмуродов нависонда салом алейкум худо барори касбу кор табута як савол доштам ман патент супоридам регистратсиям тамом шуд регистратсияи нав кини бирам медода бошам патента бале пеш аз гирифтани патент регистратсията нав ки проверка кида база боша метавонӣ ки дастрас кунӣ патента. Юсуфҷон нависонда салом сорбон бародар мегуфтем ки патенти патенти Москва Московский област коркунӣ бародари азиз намешавад ҳар ки ҷое ки ту кору фаъолият мекунӣ бояд ай онҷа патент дастрас кунӣ ва патент ай ҳамун шаҳр бошад. Раҷабзода нависондаи боз одаме ки шиносномаи хориҷиш чанд сол пеш тамом шуд метавонад дар посоли Тоҷикистон шиносномаи хориҷӣ кунад регистратсия кунад баъд патент супорад илтимос ҷавоби аниқ диҳед ба посол муроҷиат мекунӣ имкон ҳастае ки коритро буд кунанд вале имкони будкунӣ ки набоша ту ба воситаи возвращения на родину мехезӣ ба ҷумҳурии Тоҷикистон меоӣ. Ҳамадонов нависондай дар Кавказ кор кунӣ ай ҳамин шаҳр ба Тоҷикистон бирай документ накунӣ депорт мекунанд ё не пешакӣ спасиба дар ки ҷое кор кунӣ накунӣ мақсад дохили Федератсияи Россия бе патент бошӣ бе регистратсия бошӣ дар ҳоле ки биромаданӣ бошӣ ай Федератсияи Россия бале имкони депорт кардан ҳастай баъзан ҳолатҳое ҳаст ҳамчунон депортат мекунанд ки ту дарак надорӣ миёи ҷумҳурии Тоҷикистон вале боз гашта рафтанӣ мебинӣ ки везди ту маҳкамаи рафта
наметонӣ. Ҳолатҳош бисёрае, то ҳатто мешавад ки барои ҳамон штрафҳое ки шумо намеспорен, мисол барои штрафе ки дар метро мекунанд барои Москва дигар чизҳо, барои ин ҳамин штрафҳоро наспоридан ё барои ягон ҳолатҳое ки қарзидор ҳастед, қарзҳои банкӣ ҳастед, шумо споридагӣ нестен, барои ин ҳамин чизҳо метавонанд ки депортон кунанд, хитон дарак намеёвед. ба ҳамин хотир ин чизҳоро ба назар бигиред. Абдулло нависондаст: салом алейкум Сормон, дар Хабаровский край патент чанд сум шидаед? Мутаассифона дар уҷаш ман надорам маълумоти пурра, чунки биромадагӣ нестае ки дар Хабаровск оё патент қимат шидак ё ки нашидак, ҳичи аниқ нестае. Тимур Назарзода нависондаед: чӣ хел фаҳмем ки регистратсиямон ба задани даҳаст? Ака ҷавоб интизорем. Ира танҳо ҳамун сотрудникҳои политсия метавонанд мақсад проверка кардан. Мисол мегирем, дар метроҳо ҳастанд ку дастгир мекунанд, проверка мекунанд документҳои шуморо, ҳамон метавонанд проверка карда ва баъд ҳамон одаме ки дар шумо регистратсиятонро тайёр мекунад, ҳамон одамам имкон дорад ки проверка кунад. Вале боз ихелӣ накунед ки мисол хитон пеши сотрудник политсия бирен, регистратсиятонро битенем, бигӯям мира проверка. Як проверка мекунад ки регистратсият фаҳлишивияй, мебаранд адел да ҷариматон мекунанд, видварениятон мекунанд. Ба ҳамин хотир ин чизҳоро хуб ба назар бигирен ва ҳушёр бошен дар ҳамин ҷиҳатҳо. Ба ҳамин барномаро ҷамъбаст мекунем мо. То барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мову шуморо нигаҳбон бошад.